авфи 200,000 муҳоҷир мешавад. ҳамин гап торкуҷо асос дорад. ба Федератсияи Русия ҳаққи ворид шудан барои шуморо наметиҳанд. Ман моҳи июл Москва омадам, патент кардам. Салом тамошобинони барномаҳои Соробон Сафаров. умедвор ҳастем ки танзиҳат ва хонаобод ҳастем. мо имрӯз тасмим гирифтем ки комментарияҳои шуморо хонем ва ба саволотон ҷавоб гардонем. Бо диққат гӯш кунед. нафарҳое ки мехоҳем донистанд аз Федератсияи Русия депортатсия дорен ё ки надорен, номерои WhatsApp бинависонен, проверка запрет мекунанд. хоб бо диққат гӯш кунед. амон нависондаед. салом акаи Соробон. мегӯям пешниҳод шудагие ки авфи 200,000 муҳоҷир мешавад. ҳамин гап торкуҷо асос дорад, мефаҳмондем. дар бораи пешниҳод шудани авфи муҳоҷирон агар бигирем, дар соли 2025 ду бор шудагӣ буд аз ҷониби Думаи давлатии Русия барои авф кардани ҳамин запретҳо. вале мутаассифона ҳеҷ чиз қабул шудагӣ нестае ва ҳозирам дар бораи 200,000 одамам авф кардан, яъне ки информатсияи аниқ даставерӣ нестае. Абдураҳимзода нависондаи. нашоти реестр видео кун. ман 3 августи 2025 бо граница пересекат кардам. работа задам, даромадам Россия. бо патент споридам, реестрда ғалтидам. патент тайёр буд, надодам. гуфтанд Тоҷикистон бирам. баъди соли нав биё, чӣ мешавад? дар реестр вақте ки номи шумо ҳаста, чорни списка ба Федератсияи Русия ҳаққи ворид шудан барои шуморо наметиҳанд. яъне шумо ҳозир баромадагӣ ҳастед аз Русия ва дар чорни списка номтон ки бошад дар ҳамин реестр, абрадан сафар кардан наметавонед. яъне ҳамин хеле мешавад. як нафари дигар нависондае ки салом бародар. нархи хизмати пулакия аниқ кунед. аз сабаби боло рафтани нархи нишондиҳанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон, бигем тамоми ҷаримаҳо, тамоми хизматрасониҳое ки буд, нархҳошон боло рафтагӣ ҳастанд ва дар соли 2026 хизмати алтернативӣ чанд пула дар бар мегирад. дар видеои дигар дар ин масъала ҳамаша худохоҳад мефаҳмонем. як нафар нависондаи ассалому алайкум акаи Соробон. раҳмат барои маълумотот. ман моҳи июл Москва омадам, патент кардам. 7 моҳш рафта хона, 10 моҳда омада патенти нав. метавонам гирифта? раҳмат пешакӣ. агар то ҳамин баромадантон аз Русия ягон проблема накунед, мақсади гап ки воврем я ҳама чизотон пардохт шудагӣ бошад, бале метавонед. як нафари дигар нависондаи салом акаи Соробон. аз граница ба поезд гузашта мешавад? дар ҳамин ҷа заъднок барои шумо тавсия метавонем, бародари азиз, ба ана ҳамин савол ҳам ҷавоб мегиред. мо як ширкати боваринок дорем ки Саид ном дорад, мақсад граница мебарад одаморо ва касе ки мехоҳад беочират границаро бигзарад, ана ҳамин одамо бо метавонанд ки ба ҳамун поездҳо дигар чизҳо дар муддати тез бигзаронандшон границаро. рақамошон мебуранд, дар WhatsApp бинависонед, ҷои худтонро брон кунед ки ин ширкат одамаш бениҳоят зиёд ай. як нафар нависондаи салому алайкум ака. падарам гражданин, ман метавонам гирам, ман инвалидам. мегӯям намеша дигар. ба воситаи падар гирифтани паспорти Русия бале имконият ҳаст ва шумо метавонед. Садиев нависондаи. салому алайкум бародар. патенти ман аннулировать шудааст 15 декабр. ман Тоҷикистон разрешение қатӣ бирам ё паспорт қатӣ бирам. патент аннулировать шудагӣ боша, метавонем ба ҳамин паспортон биёем. ин ягон мушкилӣ надорад барои выезди шумо, вале обратно барои рафтантону боз барои патент гирифтантон мушкилиш ҳамине ки то 1 сол патент гирифтан наметавонем дигар. беҳрӯз нависонда. салому алайкум. 8 ноябр ай Москва гардондам. 3 моҳ пас бурам. чӣ хел мешавад? барои чӣ гардондам? агар ки бе ягон причина гардондагӣ бошад, боз метавонем попитка кунем мисол. ва агар ки бо ягон мушкили шуморо аз аэропорт гардонда бошанд, шумо як бор шуғли аҳолӣ биред дар уҷа, даниётонро аз тамоми линияҳои Русия проверка кунед, отпечатки спорида, баъд сафар кунед. ин барои фоидаи худтон. як нафари дигар нависондаи салом акаи Соробон. яка писара мегӯянд ба хизмат мебаранд. ҳамин қонун баромада? не, ин қонун баромадагӣ нест. хеле ки пештар озод будан, ҳозирам ҳамон хеле. Шарипов нависондаи. салому алайкум ака. шумо ҳамаи выезда санҷида метавонед? депорт ҳастем ё не?
ҳамон нафарое ки мо дар аввали видео гуфтем, ҳамода муроҷиат кунем бародари азиз, кори шуморо буд мекунад. Тамошобинони азиз ва гиромиқадр, аз канали мо метавонед ки ҳамарӯза видеоҳои нав, информатсияҳои нав дастрас бикунед, ҳамарӯза видеоҳои моро пайгирӣ кунед. барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем, боз худо хоҳад информатсияҳоро пешкаши шумо мегардонем. Зинда ва сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Renderforest.com